агар мо худро иваз накунем, вазъияти мо иваз намешавад. имрӯз як қиссаеро аз зиндагии як зани тоҷик ба шумо нақл мекунам. ба мисли бисёри оилаҳои тоҷик ба хонаи падарам омаданду маро хостгорӣ карданд. тӯй карданд, шудем бо шавҳарам оилаи нав. ман куркурона оиладор шудам. мегуфтам ки падару модарам худашон касеро интихоб кунанд. ба мисли як моҳ хурсандӣ, баъдан изтиробу ғамхории тамоми зиндагӣ. шавҳарам шабҳо дар хона нест ва агар биёяд маст аст. ягон сухани бад намон ки ӯ ба ман нагуфта бошад. агар насиҳат кунам гӯям, маро мезанад. соҳиби 2 фарзанд ҳастем ва айни ҳол ҳомилаям. сил шудаам, мехоҳам ҷудо шавам, лекин дилам ба падару модарам месӯзад. шумо бо насиҳатҳои худ шавҳаратонро иваз карда наметавонед. ва худро низ айбдор накунед ки шояд ман зани бад бошам ки шавҳари ман ин хел бо ман рафтор мекунад. ба худо супоред, дуогӯ бошед дар ҳаққи шавҳаратон ва фокуси асосиро дар саломатии худ кунед, чунки шумо ба фарзандони худ дар кор ҳастед. ҳамаи фикрҳоятон дар иваз кардани шавҳаратон аст. ӯ дар куҷо бошад, бо кӣ бошад, чаро ба ман занг намезанад, маро дӯст медорад ё не. лозим нест. аз қафои илм шавед, забон омӯзеду зандагӣ кунед, пухту паз барои фарзандон, ҳамроҳи онҳо шеър аз ёд кунед, саратонро аз фикрҳои нолозима озод кунед. ҷудо шудан вазъияти шуморо иваз намекунад. саломат бошед, фикри худро нависед ва ба саҳифаи ман обуна шавед. То боздид.